салом алейкум ҳамдиёрони азиз аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 26 марти соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар деҳаи алибоӣ тарафи ноҳияи рӯдакӣ ёвон ва чӣ хеле ки мебинед ман қарор дорам дар пеши дарахти писта. пистаи аз донааш шинондагӣ ҳоли пайванд накарда аллакай бар карда истодааст. мана бинед пистаҳое ки ино албатта пайвандро талаб мекунанд. 2 сола писта аллакай инқадар калон шудааст ва ина ҳама ҳамин писта аст ва ҳама ҳамин пистаҳои зинда аст. мана бинед ман ҳамҷо 100 дона писта ҳаст дар ҳамин замини ҷар. ва лекин болоро мебинем зардолуро, ҳамқадар зардолуи калон ҳамаш хушк шудагӣ, ягонта зардоли соз нест, ҳама хунук задагӣ, хушк шудагӣ. хулоси гап чӣ гуфтани ҳастам ки ин замин замини шух аст, замини шух аст, замини қумзор аст, замини сангзор аст тагаш ва ин ҳамхели талу тепаҳое ки шух ҳастанд мана бинед қади дарадай аст. шух ҳастану ҷар ҳастану тепа ҳастанд. ин фақат барои писта аст ин замин. ва мана бинед ин пистаҳои зинда ман ҳамаш бар карда истодам. ҳозир ман пеши зардолуҳо мерам ба шумо нишон медиҳам чӣ хел зардолуҳо мурда ҳамаш хушк шуда нест шудаанд. ва ман якум зардолуҳоро ба шумо нишон медиҳам. бинед чӣ хел касал шудааст, бехаш кафида хушк шудагӣ аст ва ҳамин хел ҳамаи анҳамун зардолуҳо кафида хушк шудагӣ ҳастанд. якумам наравам дигар зия бехаш ман аз ҳамҷо нишон медиҳам чӣ хел кафидагӣ аст. мана дидед бехашро бинед ҳамаш ан хеле кафидагӣ аст ва ҳамаш хушк шудагӣ аст. ҳамин соҳиби замин ҷавонмард ҳозир ин пушти тепо ҳама ҳамин хел пушти тепо олую себу пушти тепо 20 гектар кардагӣ 2 миллион сомонӣ хароҷот кардааст. ҳамаш ҳамин хел хушк шудааст ба ғарз аз замин 100 дона писта ки инро ҳам пайванд кардам дар кор. ана ҳозир тасмим гирифтем ман омардам ки чӣ кор кунем ака. ин як маслиҳате, ягона маслиҳати ман ки инҷо пистазор мешавад. замини шух, кам об, лалми об метиҳанд, ба даста об метиҳанд дар як ҳафта як бор. ва мана об овардагӣ ҳастанд бочкада, лекин ҳама ҳамино ҳам хеле калон шуданд дар 3-4 солу ба касали душвор шуда хушк шуданд. ман барои чӣ ба ино писта пешниҳод кардам? барои он ки писта ба касали кам гирифтор мешавад. писта ба об кам муҳтоҷ аст. ина бинед ҳама кафида хушк шудагӣ, дили одам реш мешавад ки 2 миллион сомонӣ хароҷот кардааст. ва онҷо бинед терраса зада ҳамашро зардолузор кардааст. орзу ҳавас кардааст ки инҷа ман зардолузор мекунам. мана инҷа гелосош хушк шудагӣ ҳама бинед ҳама ҳамин боғои 20 гектар замин. рости гап дилам сӯх, ин қадар меҳнат, ин қадар боло бинед об буровардагӣ. бечора ин қадар аз хос карда болои тепо об буровардааст. лекин дар ҳамин илми табиатшиносӣ як районирование гуфтани гап аст, яъне ки дар ҳамон район чӣ мешавад. аз ин ҷо мана аз ҳамин бармеояд ки аз ҳамин мана ин гелос бинед ҳама танаш кафидагӣ мана бинед ва хушк шудагӣ. ҳанамҷо бинед мана бечора соҳибаш онҷа истодагӣ. онҷа ангур кардааст, чӯйлоб карда бинед танаи тепаро чӯйлоб карда. онҷа ҳам нашудааст ангур, ин тепадам нашудааст ангур. инҷа шамолраҳа хунукӣ ки соли гузашта кард ҳамин шамол барзами шамоли ин ҳамаро қоқ кард. акнун мо маслиҳат додем ки ҳама инро писта кунем. ҳамин 20 гектарро аз ҳамин сол сар карда писта мекунад ин мардак. чунки писта хушк нашудааст, дар 2 сол калон шудааст, қади одам шудааст. акнун тасмим гирифт ки писта мекунад ва мо ба ӯ кӯмак мекунем, пистаро дастрас мекунем. ина бинед гелосо чӣ хел кафидагӣ хушк шудагӣ. ин ҳам хунукӣ соли гузашта зад. ин хел агар инҷа камтара хунук биёяд ин шамолраҳа хунукиро ҷамъиду мекунад. ана онҷа бинед столбико аста. ҳамҷо 5 гектар тӯйфӣ кардааст бечора. ҳамааш қоқ шудагӣ. анам столбико тӯйфӣ
همه خوش شدگی همه یگان تسبیحش هم نبرآمده است بیچاره. خیلی زمین کم قوت است اینجا. این زمین قوت هم ندارد. زمین خلاصی گپ که پیسته باب پیسته اوزوقش رو یفته میخورد. کم کم هم پرو میریزه پوبل میکند اوزوقش رو یفته خودش میخورد. در یک سال 2 سال ریشش 3-4 متر میرود. اوزوقش رو خودش مییابد. انا همدیاران عزیز، انا این بود یک مصلحت من برای آدمانی که در همخلین تلو تپو آرزوی باغ کردن رو میکنن. پیش از اون که باغ کنید شما فهمید که همونجا شمالش چه خیلی است، خنکیش چه خیلی است، قوه زمین چه خیلی است، چی میشود چی نمیشود. پولتون رو انا برباد ندید. همین صاحب زمین 2 میلیون سومنی رو برباد داده است بیچاره. حاضر دلش مونده است. با من دلش رو گرم کردم که بیا پیسته میکنیم. پیسته های خودش رو نشون دادم که من ببینید 100 دانه پیسته خشک نشده، برعکس در بسیار اوج خوب میباشد پیسته هایش. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. من اگر مصلحت ما معقول باشد و شما یک لایک مونید از این درسی من که گذاشتم، از این تجربه که من دیدم به شما خبر دادم که دانید که انا همخلین است و شما باید دیده و دانسته نهال رو شنونید که در آنجا نهال شما میشود، پول شما بربست نمیرود یا نه، پول شما برباد نمیرود یا نه. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. با گروه انگور و باغ باشید.